авар дар шаҳри Қазоқистон Қарабутақ. Ана Донвеси канали фикри шумо. Ваш канал. яке ҳаким. Ҳозир камерата хиён. ана азоби хобӣ дар шаҳри Қазоқистон. خوش بوده است چه خونده است چه خوندگی کار در شهر یکاترینبورگ авиакасса грузперевозка ҳамеша ҳамин ҳаракат мекунем, каме ҳам бошад дар хизмати шумо бошем. бародарои бекор, хона бекор нашинед, номерои ман дар зери навор мешавад, зан занед, иншоалло кор аз 2000 сар мешавад, боло то 2500 шогирдо кор кардан, то 3000 кор кардан. гап аз худи одам вобастагӣ дорад. шустра кор кунед, мисол ягон машин кашф ба кор кунед, хелебзавод дорем, мисол як бародара роҳӣ кардем, аз 1900 ҳозир 2500 гирса истодам. барои аввал ҳарчи аз худатон